салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум манзуратон мегардонем. гуфтем ки дар даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум бозиҳои марказӣ хеле зиёд буданд ва аввалин бозие ки мехоҳам дар мавридаш ҳарф занам ин рақобати дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва Душанбе буд ки яке аз бозиҳои марказии даври 16-ум ба ҳисоб мерафт. гап сар ин аст ки бозингарони дастаи парвоз барои фатҳ кардани қуллаи Лига Якум имсол тасмими ҷиддӣ гирифтаанд ва яке аз рақибони мушкил дар ҷадвали мусобиқаи чемпионати футболи миёни дастаҳои Лига Якум ин дастаи Душанбе буд ки воқеан дар рафти мавсим бозиҳои арзанда дар муқобили дастаҳои пурқуввати Лига Якум нишон дода буд. аз ин хотир бозии ҳам дифоъкорона буд ва ҳам бозии ҳуҷумкорона ки мухлисони зиёде ба минбари майдон омаданд ва ин рақобатро тамошо карданд. хулас бозии марказии даври 16-ум ба чӣ анҷом ёфт ҳамкорони мо бароятон қисса мекунанд. бозии нахустин ва марказии даври 16-уми Лига Якум ин рақобати дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ва Душанбеи шаҳри Душанбе буд ки дар варзишгоҳи фурудгоҳ баргузор шуд. бозингарони дастаи парвоз хуб медонистанд ки аз даст додани имтиёз мавқеи дастаашонро дар садри ҷадвали мусобиқа дар хатар мегузорад. аз ин хотир шогирдони Алишер Палвонов як бозии ҳуҷумкорро ба роҳ монданд. дар дақиқаи 24-ум сарвони даста Ҷаҳонгир Алиев бо истифода аз маҳорати хуби инфиродии худ тавонист тамоми хатти дифои меҳмононро дар ғафлат гузораду аз беруни ҷаримагоҳ тӯбро ба кунҷи чапи дарвозаи Абубакр Раҳмонқулов ворид кунад. дар дақиқаҳои боқимондаи нимаи якум дастаи парвоз ҳамчун дастаи рақами 1 ҳунарнамоӣ кард ва вазъиятҳои хуби голзаниро фароҳам овард, аммо онҳо хуб истифода нашуданд. қисмати аввали бозӣ бо натиҷаи 1-0 ба суди мизбонон ба охир расид. дар қисми дуюм бошад меҳмонон аз як фурсати беҳтарини худ натавонистанд истифода кунанд. Фирӯзҷон Шарипов бозингаре ки аз ҳайати захиравӣ вориди майдон шуд бо дарвозабон 1-1 баромад, вале ҳамлавари рақами 15 дастаи Душанбе натавонист ҳисобро баробар кунад. бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи парвоз ҷамъбаст шуд ва соҳибони майдон бо ба даст овардани 3 имтиёз шумораи холҳояшонро ба 42 адад расонида мавқеашонро дар садри ҷадвали мусобиқа мустаҳкамтар карданд. дастаи Душанбе бо 29 имтиёз дар мавқеи чоруми ҷадвал боқӣ монд. дастаи рангон дар мавсими имсола ҳамчун дастаи навкор ба ҷадвали мусобиқаи чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум ворид шуд ва дар аввали мавсим аллакай дар муқобили дастаҳои пурқуввати Лига Якум бозиҳои арзанда нишон медод. аз ин хотир бозӣ бо дастаи моҳир барояшон на он қадар мушкил паси сар шуд, ба он хотир ки воқеан бозингарони арзанда дар ҳайати дастаи рангон қарор доранд ва дар хатти дифоъ бозингарони ин даста хеле муваффақанд. аз ин хотир бозӣ ба қавле прагматикӣ буд ва дар рафти рақобат ҳуҷумҳои ҳар ду тараф мушоҳида мешуд, вале голҳои зиёд ба ҳадаф расонида нашуд. хулас ин рақобати мушкил барои дастаи рангон ба чӣ анҷом ёфт, боз ҳам ҳамкоронамон бароятон шарҳ медиҳанд. бозии дигаре ки дар доираи даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум баргузор шуд. ин вохӯрии дастаҳои моҳири ноҳияи Ёвон ва рангони ноҳияи Рӯдаки буд. рақобат дар варзишгоҳи химики ноҳияи Ёвон доир гардида онро довари фифа Насрулло Кабиров ҳакамӣ намуд. ёдовар мешавем ки дастаҳо дар марҳилаи якуми мусобиқа дар майдони хонагии дастаи рангон бо ҳам вохӯрда буданд ва меҳмонон дар он дидор тавонистанд бо натиҷаи 3-2 дастболо бигарданд. маълум буд ки аз он мағлубият шогирдони Ҳикматулло Шарипов дарси лозимаро гирифтаанд ва дар ин дидор мо аз ҷониби дастаи ноҳияи Рӯдакӣ бозии комилан дигарро тамошо кардем.
ҳамлагари нави даста Исломиддин Ҳакимов имконияти хуб дошт то ҳисоби бозиро кушояд, вале дарвозабони соҳибони майдон аз мавқеи худ берун баромада ин ҳолатро бартараф намуд. дар идома мизбонон низ фаъол шуданду ба самти ҷаримагоҳи ҳариф фишорро бештар карданд. аз як фурсате ки аз зарбаи ҷаримавӣ барои онҳо ба вуҷуд омад, қариб буд ки сарвони даста Диловар Шарифзода ҳисоби бозиро кушояд, вале дифоъгарон тавонистанд дар қабати дуюм беҳтар бозӣ карда тӯбро аз майдон берун кунанд. дар идома дигар ягон вазъияти хавфноки голзаниро дастаҳо ба вуҷуд оварда натавонистанд ва бидуни ба ҳадаф расонидани гол қисми аввали рақобат ба анҷом расид. дар қисми дуюм бозингароне ки аз ҳайати захиравӣ ба рақобат ворид шуданд, каме суръати бозиро дигар карданд. бозигари дастаи моҳир Ҳоруншоҳ Қаҳоров аз иштибоҳи дифоъгарон истифода карда имконияти беҳтарини голзанӣ ба вуҷуд овард. мутаассифона ин дифоъгар низ ба самти дарвоза зарбаи рост анҷом дода натавонист. дар футбол як қоидаи нонавиштае ҳаст ки агар ту имкониятро истифода набарӣ, албатта рақиб истифода хоҳад бурд. бозигарони дастаи рангун аз як ҳуҷуми хавфноке ки дар дақиқаи 89 созмон доданд, дастаи худро ба пеш бароварданд. давлатҷон Орзузода ирсоли Эҳсон Чалаевро хуб истифода карда тӯбро таслими дарвозаи Ҳоҷимурод Салоҳиддинов намуд. меҳмонон наздик буданд ки қасди боғ дар марҳилаи аввалро гиранд, вале маҳз қоидаи бозиро вайрон кардани онҳо боис бар он шуд ки ҳисоб баробар шавад. бозӣ миёни дастаҳои моҳир ва рангун бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. бояд қайд кард ки натиҷаи ин бозӣ мавқеи дастаҳоро дар ҷадвал тағйир надод, аммо барои пойгаи қаҳрамонӣ бо парвоз барои моҳир баробар кардани имтиёзҳо мушкилтар мешавад. бозиҳои дигари даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл сурат гирифтанд. Дастаи Ваҳда дар майдони худ аз дастаи Сардор бо ҳисоби бузурги 5-0 шикаст хӯрд. дастаи Саррои Камар ва Исфароро намехоҳам бароятон нақл кунам. ҳисоби бозии дастаҳои Саррои Камар ва Исфароро ман мегӯям, вале шумо кӯдаконро аз назди экрани телевизор дур кунед. чунин ҳисоби бозӣ дар кадом лигаи футболӣ дар ҷаҳон дидаед? дастаи Саррои Камар ба дарвозаи дастаи Исфара 12 маротиба гол зад, вале Исфара ба 12 голи дастаи Саррои Камар ба ҳад 1 гол ҷавоб гардонида натавонист. моҳиро чӣ гуна ки гуфтем бо дастаи рангун 1-1 мусовӣ кард. парвоз бошад дар майдони худ дастаи Душанберо бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. Сарачӣ бошад дар муқобили Сомон бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. Шодмон бошад дар майдони худ тавонист ки дастаи Саразмро бо ҳисоби 2-1 мувоҷиҳаи шикаст намояд. Норак бошад дар майдони худ аз дастаи Масчо бо ҳисоби 5-3 мағлуб гардид. ҷадвали умумии мусобиқа баъди даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл аст. парвоз бо 42 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст. моҳир бошад бо 36 имтиёз мавқеи дуюмро гирифтааст. Сардор бо шикаст додани дастаи Ваҳда тавонист ки шумораи имтиёзҳояшро ба 33 расонад ва мавқеи сеюми ҷадвали мусобиқаро моли худ намояд. Сомон бошад бо 27 имтиёз дар мавқеи чорум қарор дорад ва дар хонаи аутсайдерон Сараз бо 9 имтиёз ва Ваҳдат бо 6 имтиёз дар мавқеи охирини ҷадвал қарор доранд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали бозиҳои оянда ки моро хеле рақобатҳои мушкил интизор аст.
این نشر نوبتی برنامه فقط بود که اون رو من فردوس خرسند برایتون شهر و توضیح دادم. تا نشر نوبتی برنامه شاد و پیروز باشید.